ба шумо дуруд мегӯям дӯстони гиромӣ, хуш омадед ба шабакаи худатон. Дар ин диёр ва воқеан ҳудуди як моҳ зиёдтар мо бо сабаби дар рухсатии меҳнатӣ будан як назди худамон азм гузошта будем, ки вақте ба рухсатӣ меравем дигар аз шабакаҳои иҷтимоӣ ва ҳатто баъзан аз худи телефон истифода намекунем ва ба мақсадамон расидем ва бовар кунед як ҳаловати бисёр аҷиб ҳам дорад. Чӣ гуна ҳаловат ва умуман чӣ метавонад дода як лаҳзаи дур шудан аз шабакаҳои иҷтимоӣ ва ҳатто телефони мобилӣ? Шояд дар ягон видеои дигар ман он таҷрибае ки дар худ санҷидам бароятон мегӯям. Аммо имрӯз аз шабакаи иҷтимоии фейсбук як бисёр қиссаи хурди омӯзанда дастрас кардам, ки айни замон мехоҳам онро пешниҳоди шумо кунам ва дар ҳамин шабу рӯз бисёр як мубрам ҳам ҳаст ва ин албатта ҳадя карда мешавад барои ҳамаи онҳое ки воқеан як сифатҳои уқобона, воқеан як сифатҳои як марди асилро, шеронаро дар ниҳоди худ доранд ё ин ки мепарваранд. мегӯяд ягона паррандае ки дар пушти уқоб нишаставу ба гарданаш нул мезанад, ин зоғ будааст. вале ҳаргиз уқоб ба ин аҳамият намедиҳад ва аз он баландӣ зоғро намепартояд, балки болҳояшро боварибахш ва ҳарчи васеътар кушода сӯи боло меравад, ҳарчи баландтар парвоз мекунад. ва ҳар қадаре ки уқоб ба осмон наздик мешавад, ҳар қадаре ки баландтар парвоз мекунад, ҳаво барои зоғ камтар мегардаду қувват аз даст медиҳад ва билохира сарозер мешавад. ин табиати уқоб воқеан омӯзанда аст. ҳаргиз тавону вақтро набояд сарфи зоғон кард, балки танҳо ба пеш ба сӯи баровардани аҳдофи худ бояд шуд. ҳамин шабу рӯз агар мо нек кунем, як нафаре пайдо мешавад ки мегӯяд ин некӣ кард, худнамоӣ кард ё ин ки чоплусӣ кард. ва агар аз хубию аз хушию аз ободию аз як чизи дигар даст бизанем, ҳатман ин суханро мегӯянд. ва агар бадӣ кунем, ҳатман мегӯянд ин бадбахт будааст, ин худобехабар будааст, ин намедонам як лаънат мефиристанд, мегӯянд ин бад аст. агар пулдор бошем, мегӯянд ин пулдор аст ва ин пулро аз куҷо ёфт. агар камбизоат бошем, мегӯянд ин тақдираш ҳамин будааст, ё ин ки фаъолият карда наметавонад ё дигару дигар. яъне агар ҳар коре ки мо шумо мекунем ё ин ки намекунем, ҳатман аз паси мо шумо як нафаре пайдо мешавад, ки ҳатман як ҳарфи носазое мегӯяд. бинобар дар рӯзҳои аввали моҳи мубораки рамазон бароятон як сифати воқеан уқобонаро таманно мекунам. бигзор ки ҳар касе ки бадӣ мекунад, лоақал дар ҳамин моҳ бадӣ накунед ва воқеан ба канал обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки ба наздикӣ иншааллоҳ дар моҳи мубораки рамазон як чанд қиссаҳои дигар, ки воқеан қиссаҳои хубу омӯзандаву омӯзишӣ ҳаст, пешниҳоди шумо мекунам ва мутмаинам, ки мо дар якҷоягӣ метавонем сафи худро зиёд карда ва чун саф ки зиёд шуд, бовар дорам, ки ба ҳадафҳои дигари худ низ мерасем.